ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корвонем нулевой дарвоза миен рост омадан мегирен сеюм проход сурох кунен рост меша тарафи дасти рост анақера мешава ахир рост омадан мегирем ҷада сеюм проход тарафи дасти рост апай шарофат сурох кунен шарофати бизнесмен меган ира фақат нақи паплен мезанан магазин ҳамун касай мега оптовия ҳамаи намуди паплен ҳамҷа юфта метонед баъд сета коргар дора ҳамаи ҳаме сразу чизи шуморо юфта метан ина як таш духтара кози ҳаме рози чӣ мекунанд да бораи ҳаме гап мезананд духтара коргаршунай ҳами зимейко сар мекунанд зимейко и зимейко чанданд 200 сомон ай 200 сомон не ёра аждаҳор меган аждаҳор ям 200 сомон ай номина аждаҳор меган аждаҳор не я душа тетен штрих меган шо не аввал як хел бира ами боло рафтам биги ами материало ҳамаш 200 сомони ана змейка задаган и чия сангшон чхели и санга нав задаган ира аждаҳорш меган 200 сомон ай ка 200 сомон аждаҳор номаш аждаҳор ая номаш аждаҳор меган и материалошон зур ая материалошон дубайский пилаган и просто санг задагия ая санг задагия мурак задагия сангиш сафед задагия сангош хамиллион ай сангой ами ҳамаш хамиллион 200 сомон ай сваровский ани ё хамиллион анам хамиллион шанишон те куҷидо ина сваровский ай нигах ка анай барш давдаги хамиллион нархи ҳардаш 200 сомон ай нархи ҳардаш як ая нархошон инда бошед ина марҳамат 200 сомони материали аждаҳорам доштаян номш аждаҳор материалш и бологиё чи бологиё мамиян ё ки тете дигар бологиё тете ана тетеё чандя 180 сомон тетеёшон 180 сомон будааст ин поёнам ҳаму хел ина ма оста мегирем шумо бубинед ин нархи ё тете 180 сомон шуда 200 сомон будан ина 20 сомон бо арзон кардан 180 сомон марҳамат касе ки мегирад ҳамиҷа биёяд нулевой дарвоза миен сеюм рият тарафи дасти рост мегарден шарофат сурох карден сразу пайдо мешавад ана иҷа бо поён сар мекунем ё 150 сомони ана ё чия папленои доинган ё ки доингаи дубайски арара ҳам дубайски ҳам сангаш хамиллион задагия ина марҳамат бинед ки бо 150 сомон бо санги хамиллион заги бида и дига хел сангай ай сваровски да и санг қиматтар ая ина марҳамат бинед бо ай тараф рафтан мегирем ҳамаи ҳамиё ин чизе ки шумо экранда дидистед ҳамиёам хамиллионам сангу се сангай хамиллион ина марҳамат бинед уже маълум ай ки вақте ки шумо автов дар раҳ мегарден чашмо хеле чӣ метаи блеск метана блеск метаи ина хамиллион анаиш уже сваровский уже чени блеск надоро ина агар ҳамия дода бошем хамиллион блескш зиёдтар ай чем сваровский ина намудош бисёр аниҷада намудои папленош 150 сомон дизайнер се санга ҳардаш як нарх 150 сомони инаҷада будааст материали тигр паланг ё дизайнериан ҳамаш 150 сомон анаишам гулаш ниябишним дааст анаи апай нагинамон дар ҳамаи ҷо ҳаст ҳамаи ҷода апай нагина ҳаст дигаи ай мода намебурад 150 сомон будааст айёра гавза ё чия ё ласан ласи итальянский ласан чандиан ё 200 сомон зинда бошем ана ласи итальянский 150 сомон анамҷада арзонтарин ҷо ки ҳастай ки 200 сомон ласи итальянский дай бахшиш нархшон 200 сомон санги тете задагиян и дар дигар ҷо 300 сомон қиматан ё қиматан ина марҳамат касе ки лас мегира ана ё қиматтар ана ё чанда
یه 250 سوم bu yine gavstar bu derslerin ve bu kaçtıvaşın ayşe bir gavsi şun 250 somon bu da. Ama bibinin behat xuşru fason ha behat. Ana yo marko şun ona emi lasura. Ana marama bibinin laso. Laso italyanski. Iyo çansıma şun. 200 сум. 250 сум. Iyo 200 сум. Ан 200 сум на яка. Ами я намуд 200 сум. Я намуд 200 bu da. 200 сум bu. Diyor. Anam yani 200 сум. Kam tar tırnak bu da say 200 сум, ay 250 сум. Kam tarak fark mekne da ise bir tırnak iş. Yine marhamat. Yine şunu Özbekistan ayakta ekten şumtum. Yem 200 сум. Yem 200 сум. Çize ködi şumu diyesen ayo çiyan? Yok bambukan girmişim şambaykan. Ha, garbışin bambukan. Ay bambukotun çandiye. Yok yaksa da 80 сум. Yaksa da 80 сум. Marhamat ne bugün? Yaksa da 80 сум bambuk. Yine bambuko ne sortoşon ne çandi namu durayıcı bambuk. Yine bambuk. Hamay namuşa durayına. Ne kası ki de kanal buna nes marhamat buna şava. Kası ki buna şidagi yak like memuna. Yine mi bambuko yaksa da 80 сум. Ama o dastavka doğru tamam ediyor. Şunu metinle ki omada xaridari kine. Iyo ki şunu ami bozor biyen ay dukun yapay şarofat xaridari kine. یک بودیه نظامی رو میگیریم چی بکه جای اکتوبیای بعد اینجا کسی که میویا بعد آبی داکی بیم بعد جدا ارسیکولا هسته بیس پلاتنا برای کلینتای اینه مرامت ببینید چیزای معقول تونه اسکرین شات کنید ما در پارتوی نه کدوم مارکایی که میخوره در اینجا یفته میشود اینه مرامت ببینید اوزی در یا ایسا بسیاریشه دیگه نمیدونی که کدوم شب بگیریم اگر هم ایمو را بگیریم 1 ساعت وقت میروه برای همین شما همینجا معقولاتون رو بیوین اسکرین شات کنید مو در پارتی آن ماتریال هم زور میروه ایمو بسیار بودیم دست رفته کدگی اینا برای حجی خلو رایجه بودست هر بار دیگه میگم کسی کانال دوبنان حسابونه شد کسی که بودنش دیگه یا لایک میمونین فادیلی سر فراموش نکنید ویدیو آینده ما رو هم تماشا کنید خداحافظ